Ассалому алайкум бародарон, хуш омадед. Хуб, дирӯз боз як рӯзи пур аз футбол буд. Бозии интихоботии ҷоми ҷоҳони 2026-ро ҳамамон якҷо тамошо кардем. Бозиҳо бисёр буданд, лекин имрӯз мо дар ин видео танҳо ду бозии асосиро гап мезанем. Ман намехоҳам аз ҳозир ҳамаи ҷузъиётро фош кунам, лекин бовар кунед, ҳар дуи бозӣ он қадар ҷолиб буданд, ки ҳатман бояд бо шумо баррасӣ кунем. Баъзе чизҳо ҳастанд, ки воқеан сари касро ба фикр мебаранд. Баъзе чизҳо ҳайрон мекунанд ва ман мехоҳам ҳаминро ором ором бо тафсил, бо ҳиссиёт барои шумо бигӯям. Дӯстони азиз, нигарон нашавед, ҳамаи қисми ҷолибро пеши шумо мегузорам, лекин каме баъд дар худи видео. Дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳои мунтахабҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо MG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гардад. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дӯстони азиз, шумо худатон дидед, Фаронса Украинаро бо ҳисоби 4-0 бурд ва дар ин бозӣ ҳамаи чизро Килиан Мбаппе ҳал кард. Ду гол зад, як паси голӣ дод, тамоми ҳамлаҳоро ба даст гирифт. Ва ҷолибаш он аст, ки Мбаппе дар 6 бозии охир пайҳам барои тими миллӣ гол мезанад. Аз соли 1990 то имрӯз ҳеҷ кас дар Фаронса чунин серия надошт. Танҳо Жан-Пьер Папен тавониста буд, ки 6 бозӣ пайҳам гол занад. Ин нишон медиҳад, ки Мбаппе барои тим чӣ қадар муҳим аст. Ҳарчанд дар даста бозингарони боистеъдод хело зиёданд, лекин бозӣ ҳамеша бо ӯ ҳал мешавад. Мбаппе ҳозир дар формаи беҳтаринаш аст, ҳам дар клуб, ҳам дар мунтахаб. Ин ду голи дирӯза 54 ва 55 ӯ дар тими миллӣ буданд ва ӯ ҳоло ҳамагӣ ду гол аз рекорди Оливер Жиру кам дорад, ки 57 гол задааст. Ва боз дирӯз як рӯзи махсус барояш буд. Мбаппе дар карераи калонсолонаш голи 399 ва 400-ро зад ва ӯ ҳатто 27 сола нашудааст. Танҳо моҳе мондааст барои 27 сола. Барои муқоиса Месси то 27 солагӣ 394 гол зада буд. Роналду 272 гол. Мо медонем, ки Роналду баъд аз синни 30 солагӣ ҳамаи голҳояшро задааст, аммо ин рақамҳо барои он ҳастанд, ки шумо фаҳмед Мбаппе дар синни худ дар кадом сатҳ қарор дорад. Ман намегӯям, ки Мбаппе аз Холланд беҳтар аст ҳамчун бомбардир. Не, Холланд мошини голзанӣ аст. Холланд барои Норвегия 53 гол дар 47 бозӣ задааст. Мбаппе бошад 55 гол дар 94 бозӣ. Дар Лигаи Чемпионҳо Холланд 54 гол дар 52 бозӣ задааст. Мбаппе бошад 60 гол дар 91 бозӣ. Худи рақамҳо ҷавоб медиҳанд ва дирӯз Холланд низ дубл кард. Аммо мо имрӯз дар бораи Мбаппе бештар гап мезанем, зеро ин мавсим ӯ хеле хуб бозӣ мекунад. Ҳар як бозӣ ё гол мезанад, ё паси голӣ медиҳад, мошинвор давом медиҳад. Вақте капитан шуд, рафтораш бозам ҷиддитар шуд, ором, масъул, ҳавасманд. Ҳоло на танҳо бозингар аст, балки роҳбари ҳақиқии даста мебошад. Фаронса бошад боз ба чемпионати ҷаҳон баромад, 8-мин маротиба пайҳам ва шумо худатон медонед, ду мундиали охир, яке тилло барои Фаронса, дигари нуқра. Ростӣ, ҳоло Фаронса монанди Олмони солҳои пеш шудааст. Дар ҳамаи мусобиқаҳои канон аз гурӯҳ мегузарад, барои медал ҷанг мекунад ва ҳамеша аз пеш меистад. Аммо Украина, онҳо ба ҷои сеюм рафтанд ва ҳоло бояд Исландияро ҳатман мағлуб кунанд, то ба стики бароянд. Агар мусовӣ шавад, аз рӯи фарқи тӯбҳо поён мераванд. Бозӣ 16 ноябр аст. Украина ҳайати хуб дорад ва бозиам бад нест, лекин ба онҳо чанд бозӣ пайҳам рост намеояд. Исландия бошад дастаи қавӣ аст. Мо ҳама солҳои 2018-ро ёд дорем. Онҳо ҳамеша бо характер бозӣ мекунанд. Аз ҳамин сабаб барои Украина осон нест. Ки қавитар барояд, ҳамон ба стики меравад. Ба ҳар дуи даста барори кор мехоҳем. Аммо агар ба Мбаппе баргардем, дӯстон, ҳоло ҳамааш барояш хуб меравад. Ҳам ҷисман, ҳам рӯҳия хеле қавӣ аст ва чун капитан ӯ кори худро беҳтарин мекунад. Барои мураббӣ бо чунин бозингар кор кардан осонтар мешавад. Мбаппе тамоми вазифаҳояшро аъло иҷро мекунад, ҳам ҳамчун бозингар, ҳам ҳамчун роҳбари тим. Бародарон, ростӣ ман то ҳол дар ҳайратам аз ин бозӣ. Ирландия Португалияро 2-0 бурд ва аввалин фикре, ки ба сарам омад, ин ки Португалия чӣ қадар аз Нуно Мендеш вобаста аст. Ба назар оддӣ менамояд, лекин ҳамин бача барои тамоми даста чӣ қадар кор мекунад. Барои Роналду момент месозад, ба команда суръат медиҳад, ҳамаи чизро равон мекунад. Ростӣ, ҳамин Мендеш имрӯз рақами яки Португалия аст ва ҳатто дар ҷаҳонам дар мавқеи худ яке аз беҳтаринҳост. Аммо биёед ба ҳодисаи асосӣ гузарем. Криштиану Роналду бори аввал дар тамоми карераи миллии
худ корти сурх гирифт. Тасаввур кунед, дар клубҳо бисёр корти сурх гирифта буд, лекин дар тими миллӣ ҳеҷ гоҳ не. Ва имрӯз ҳамин шуд. Бародарон, мо ҳама Роналдуро эҳтиром мекунем, лекин дар чунин сину сол, дар чунин сатҳ чунин рафтор кардан намешавад. ҳақ надори касеро бо оринҷ занӣ. Ман мефаҳмам, бозӣ намеравад, Португалия вазнин бозӣ кард, худи Роналду ҳам натавонист чизе нишон диҳад, аммо ин маънои онро надорад ки бояд асабонӣ шавӣ. Баръакс, ту лидер ҳастӣ, ту 40 сола ҳастӣ, таҷрибаи калон дорӣ, бояд ҳамаро ором кунӣ, на ин ки даставу бозиро мушкилтар кунӣ. Бадтараш он буд ки баъд аз зарбаи оринҷ Роналду боз ишораҳо кард, гӯё ки гирья накунед. Барои чӣ ин кор? Ин ба ӯ намезебад. Вар ҳамашро дид. Имрӯз замони дигар ҳар як зарба, ҳар ишораро камера нишон медиҳад. Бо оринҷ задӣ, худат медонӣ ки ин корти сурх аст. Ман рости намефаҳмам бо Роналду чӣ мешавад. Як рӯз интервюҳои аҷиб, як рӯз суханҳои нофаҳмо, имрӯз ин рафтор. Шояд фишори сину сол бошад, шояд асабҳо, шояд ҳамин гармии Арабистони Саудӣ таъсир кардааст. Лекин дар чунин сину сол, бародарон, чунин корҳо намезебад. Ба вақте ки ту ишорае мекунӣ, одамон мегӯянд ки ҳамин ишораро баръакс ба худат бармегардонад, ҳамон тавре ки дина шаб Ирландия баргардон. Акнун дар бораи гурӯҳ, оё Португалия дар хатар аст? Не, фикр намекунам. Онҳо 10 имтиёз доранд, Венгрия 8, Ирландия 7. Бозии охирин дар хона бо Арманистон, яъне Армения. Дар коғаз осон бояд бошад, бидуни Роналду ҳам бурданашон мумкин аст. Аммо агар ногаҳон Арманистонро набуранд, ин аллакай шармандагӣ. Бо чунин ҳаяти пурқувват аз ҷои аввал нагузаштан, ин барои тренер ва тамоми проект зарбаи калон мешавад. Аммо ҳамин корти сурх як фикри бад гузошт. Дар лаҳзае ки даста ба оромӣ ва роҳбар ниёз дошт, баръакс ҳамашро мушкил кард. Ин аст проблема ва бадтараш он ки ин ҳолатро касе дигар ба ӯ насохт. Худи Роналду ба худ мушкилӣ овард. Хулоса ҳамин дӯстон, Ирландия кори худро анҷом дод, Португалия худаш мушкилӣ сохт ва Роналду умедворам ки ин фақат як рӯзи бад буд, чун чунин легенда набояд карьераи миллии худро бо чунин саҳнаҳо ба охир расонад. Ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.